қалинги духтар дар 2026 сол 100,000 сомон мешавад. бениҳоят бисёр ҷавонҳое менависанд ки ака як наворка дар бораи қалинги духтар ки 3-4 сол пеш 40-50,000 сомон буд, ҳозир айни ҳол 70-80,000 сомон шудааст. Як бародар мега ки бар наздики хозгоҳӣ рафтем, падар модари духтардор гашта ки 2026 қалинги духтари ман 100,000 сомон шудааст. баъд чӣ гуфтанем барои ҳамон падар модаро? вақте шумо духтардор мешин ва як калон мекунед, мақсад вая шумо тарбия метиҳед. падар модари солими баақл ай ҳамун давраи мактабхонӣ сар кардагӣ чизи чораша ҷамъ мекунад духтарша. бисёр ҳода як нархҳои гап мезанед ки бовар кунед дар ақли солим туғрӣ намегирад. вале бо аксарияти дар тай комментариҳо менависанд ки духтардор нест, духтарта шумте ба мефаҳми исуса. фикр ақидаи шумо хатоае. бисёр ҳолатҳо мегӯянд ами занам мегирем, ай банк қарз мегирем, я мудда мо зиндагӣ кардем накардем, қарз мекунам мераванд. ишта чӣ мегӣ? бо ҳолатҳое будае ки падар модаро мегуфтанд ки духтари мо дар шаҳр бояд зиндагӣ кунанд. бисёр ҳамин ҳолатҳо ай қишлоқ сар мезанад ки мегуфтанд ки духтари мо бояд дар шаҳр зиндагӣ кунанд. дар ӯ ҳолате ки хозгорӣ меоянд, любой одам майл мега духтарта мегира мебара, пагаи кора намекунад. чизи чораи дунявии чирки дастай мебоя мерава. ой бояд хеле мегӯем ки агар ҳамун чизе нагирем, равон накунем, пага минната таъна мекунад дар хонаи бача. мо намегем хеле оило нестанд, хеле оилоҳо ҳастанд, неги ё каманд. аксарият ҳолатҳо дар падар модари чи тараф чи ӯ тараф мехоҳанд ки хушбахти фарзандошона бибинанд. вақти қалинга 50, 60, 70, 80 то 100,000 мехезонед, конечно баъд ӯ бача қарзканӣ мезана мерава расия духтартон қади мо зиндагӣ карда накарда мерава, баҳона мекунед ки бача дамо қади зиндагӣ кард хез бурафтак, духтартон мегирен мёрен хонавайроншон мекунед. накунед хеле. яхе бишинен маслиҳат не ки ҳамуне бача да зур биёяд ям духтарда. чхеле ки шумо духтартона шавҳар метен, мақсад дар хона як аз духтар равон мекунед, бачаи ҳамроҳи шумо ранги бачаи худо қабул кунед, охи осонӣ биёрен. аммо агар дар бачаи худтон хосгорӣ бирен, вазминиҳо биёранд дар шумо, махқултон намешавад. вақти хосгорӣ мерен, духтара хушугиша нигоҳ накунед, чеҳраш хушук боша ва дуруни қалбаш ҷазир боша, тарбияи худ надошта боша, чӣ дар кунад шумо дам хезанд. барои ҳамин қадар ҳама вақт равен, вақти мебинед ки 60,000, 70,000 сомон мегӯянд, қалинга изо накашен, гап занем, ген чӣ ҳунар дора? дузанда ҳастай? ҳо хуб, нея 10,000 минус кена 70,000. пазанда ҳастай? я 10 намуд авқота метона? ҳо майлш, агар натона 10,000 дига бо минус кунед. ҳунарҳоша талаб кунед. шумо анед чен ҳамун ҳунарҳош пули қалин тиен. мақсад шумо духтара мегирен, чеҳраша нигоҳ мекунед, хушругиша меорен пага хонатон, ягом ҳунар надора, шумо 70,000, 100,000 сомон дагиен, ӯ хушругӣ вай дарди сараш мешавад дар хонатон. ая ҳамин ҳисоб ҳаракат кунед ки ҳунароша биёвен, бибинен чӣ ҳунар дора, духтари ҳунардор бигирен, базани ки пага фоидааш раса ва зарараш нараса дар хонатон. ки шумо ан вақти пула метиен қалинга, бидонед ки киҷо да влажит кардем, мақсад ки да влажит кардем, мақсад ки пагаи вай фоида ҳаст дар хонаи шумо. ва яке агар бесавод боша, ва яке духтари нохонда боша, авқот пухта натона, нун пухта натона, дузанда набоша, пазанда набоша, мисол духтур набоша, ё хондагӣ набоша, диплом надошта боша, вай дарди сар мешавад дар хонаи шумо. бо таъна ва кина ай пеш мешавад. барои ҳамин қадар духтарора вақти хозгорӣ мерен, ай рӯи ҳунараш нарх монен.